ҳукумати ноҳияи Масҷоҳ баъзе корхонаҳои пахтатозакунии ноҳияро муваззаф кардааст, ки дар сурати муроҷиати деҳқонони зарардида ба онҳо қисман кӯмак кунанд, то ба кишти навбатии заминҳо беҳосил намонанд. пас аз 3 моҳи сӯхтор дар корхонаи пахтатозакунии Музаффар компания, пахтакорону деҳқонон мегӯянд наметавонанд маблағҳояшонро бозпас бигиранд. ин корхонаи калонтарини коркарди пахта дар шимоли Тоҷикистон, ки ба соҳибкор Салим Мирзоев тааллуқ дорад, ва субҳи 25 ноябри соли гузашта ба коми оташ рафт. дар он ҳосили яксолаи садҳо деҳқонон қисман нобуд гардид. корхона омода аст ки марҳила ба марҳила он зараре ки хоҷгоҳи деҳқони дидагиам ҳамаша баргардонад, лекин яку якбора соҳибкор ин кор карда наметавонад. бояд ба наздикии гурӯҳи корӣ аз тариқи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд биёяд барои як бори дигар таҳлил кардан ва пешниҳод кардан аз тариқи ҳукумат ба чӣ хел ёрдам карда мешавад ба хоҷгоҳи деҳқонӣ. шояд ки тухмиҳои нафтиам, шояд ки масъалаи тайёр кардани заминшона маҳсулотҳои вайтиам ё ман пешгӯӣ карда наметавонам, лекин корбараи расул аст, бояд дар рӯзҳои наздик гурӯҳи корӣ биёд ба амал мешавад. ба гуфтаи деҳқонон, соли гузашта ҳудуди 300 нафар пахтакорон ба корхона пахта супорда ва вазъи ҳамаашон якхела аст. Одина Маҳмад Сафаров, раҳбари хоҷагии деҳқонии Сафаррозиқ, яке аз садҳо деҳқонон аст, ки ба ин корхона 21 тонна пахтаи коркардшуда супорда ва дар суҳбаташ чанде пеш гуфта буд, ки бо дар назардошти маблағи пешпардохтшуда тавонист ҳамагӣ аз 4 ҳиссаи зиёнашро бигирад. вале ӯ мегӯяд беш аз $30,000 дигараш дар дасти моликони корхона аст ва наметавонад бозпас ситонад. 33% من دیگه به کله نمیگیرم، عیق زیاد من دادنم نمیتونم گفتاده رئیس زواد. моликони корхона аз замони сӯхтор дар мавриди тақдири маблағҳои деҳқонон бо рӯзноманигорон суҳбат накардаанд. моҳи январ вақте ба корхонаи онҳо рафта будем, гуфтанд, ки дар бораи шикояти деҳқонон ҳеҷ назар намедиҳанд. мақомоти интизомии ноҳияи Масҷоҳ қаблан гуфта буданд, ки ин корхонаро қасдан оташ заданд ва нисбат ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз шуда, вале ҳанӯз касе бо гумони оташ задани корхона боздошт нашудааст. ба гуфтаи масъулони идораи сӯхторхомӯшкунии ноҳия, зиёни корхона ҳамагӣ 46 миллион сомонӣ ҳисоб гардида, вале ба оташхомӯшкунон муяссар гардид, ки 1500 тои пахтаро аз сӯхтан эмин доранд. як той пахта то 200 кило вазн дорад. масоҳати сӯхтор 450 метри мураббаъ буд. қаблан як масъули ҳукумати маҳаллӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, ки беш аз 1000 тонна пахта сӯхтааст, вале сардори идораи сӯхторхомӯшкунӣ мегӯяд 700 тонна пахта нобуд шуд ва 400 тоннаи дигарро аз алангаи оташ берун кашиданд. ин ҳам дар ҳолест, ки соли гузашта нақшаи пахта дар ноҳия иҷро нагардид ва ба ҷои 12,500 гектар тақрибан 9000 гектар заминҳои кишоварзӣ пахта кишт карданду тамом. деҳқонон инро ба камбуди об ва масоили дигар рабт медиҳанд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Масҷоҳ.